ман ба шумо ширкати Шифо Фарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. Суроға, шаҳри Москва. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хона обод мебошен. Тамошобинони азиз, қурби асъори имрӯзаро баҳри шумо пешниҳод мекунем. Дар канал обуна шидана фаромӯш накунед. Мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 173 сомону 50 дирам ва $100 бошад баробар мебошад ба 1210 сомон, 100 евро бошад баробар мебошад ба 1333 сомону 50 дирам. Ногуфта намонад, дар ҳолате ки агар аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия шумо сомониро ба рубл перевод карданӣ бишен, дар ин ҳолат зиёдтар мешавад ва агар аз Тоҷикистон ба Россия перевод кунен 197 сомона дар бар мегирад. Ин буд маълумот оиди қурби асъори имрӯза. Як чизи дигарам хотиррасон мекунам ки дар ҳар банкҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон қурби рубл ба сомонӣ ҳар гуна мебошад. Аз ҷумла дар бонки Эсхата 172 сомона дар бар мегирад ва дар Спитамен бонк боша 1000 рубли русӣ ба 176 сомон баробар мебошад ва дар Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи эълон шуда 173 сомону 50 дирама дар бар мегирад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар савол бошад дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.